муҳаммад шариф мехоҳад дар оянда овозхони фалаксаро шавад. ӯ аз ҷумлаи ҷавононест ки талош дорад ба саҳнаи бузург роҳ ёбад. зодгоҳаш як деҳаи дурдасти ноҳияи Данғара аст. ин гуна ҷавонони рӯсто барои аз худ дарак додан бояд садди зиёдеро пушти сар кунанд. муҳаммад шариф ба мактаби мусиқии шаҳри Қурғонтепа омадааст то аз як имконияти дигар истифода кунад. ин ҷаласаи намояндагони маркази фарҳангии Бохтар бо гурӯҳи сокинони вилояти Хатлон аст ва дар он аз оғози лоиҳаи ҷоизаи мусиқии Боб хабар доданд. Но цель на самом деле она очевидна и очень проста, как нам кажется, да? Это дать молодым людям. Ҳадаф ин аст ки барои ташаккул ёфтани истеъдодҳои ҷавон кӯмак расонем. И может быть открыть новый талант и в душу, как в Таджикистане, которые могут на все страны знать. истеъдодҳои нав кашф шаванд ва онҳоро барои тамоми тоҷикистониён муаррифӣ намоем. мо хориҷиҳо бо лоиҳаҳои фарҳангие кор мекунем ки минтақаҳои гуногуни Тоҷикистонро фаро бигирад. ин як имконияти хуб барои мулоқот бо одамони боистеъдод аст. Боб Леверингтон намояндаи оҷонсии рушди байналмилалии Бритониё буд ки бо ҷавонони тоҷик ҳамкорӣ дошт ва барои кашфи истеъдодҳои онҳо кӯмакҳои амаливу назарӣ мекард. мутаассифона ӯ вафот кард ва дӯстони ӯ ки дар ташкилотҳои хориҷӣ дар Тоҷикистон фаъолият мекунанд ба ин қарор омаданд ки лоиҳаеро ба хотираи Боб бубахшанд. аз ин рӯ ин лоиҳа номи ҷоизаи мусиқии Бобро гирифт. ин озмун барои ҷавонони 16 то 20 сола буда рӯзи 1 декабр оғоз ёфт ва то охири моҳи феврал идома мекунад. маҳдудиятҳои жанрӣ ва забонӣ надорад. Единственное, скажем так, даже не ограничение, а большое пожелание, что это песенный конкурс, это песенный конкурс. ин озмуни таронаҳои офаридаи худ аст. матн ва оҳанг бояд оригиналӣ бошанд. нусхабардорӣ набошад. плагиат будан ё набудани онҳо тадқиқ мешавад. барои ин хонандагони мактаби мусиқӣ имконияти хуби намоиши ҳунарашон пайдо шудааст ва ин бачаҳо ба озмунҳо бо нигоҳи умед менигаранд. чунки ғолибони ин озмун баъдан дар саҳнаи театри опера ва балети пойтахт дар назди доираи васеи тамошобинон муаррифӣ мешаванд. дар ин озмун муҳим барои шогирдони мо ин аст ки дар оянда касби худро сайқал диҳанд ва оид ба мутрибӣ овозхонӣ дар навозиши асбобҳои мусиқии европоӣ, навозиши асбобҳои мусиқии халқӣ саҳмгузор бошанд, дар озмунҳо иштирок кунанд ва барои ташаккули ёфтани сомеаи зарбии мусиқии худ фоидаовар мешаванд. муҳаммад шариф рамазонов мехоҳад 3 таронаашро ба озмун пешниҳод кунад ки ба падару модари худ бахшидааст. дар яке аз толорҳои мактаби мусиқии шаҳри Қурғонтепа тамрин мекунад то оҳангҳои дар жанри фалак эҷод шударо бо беҳтарин шева иҷро кунад. баргузоркунандаи озмуни ҷоизаи мусиқии Боб маркази фарҳангии Бохтар аст ки дар ҳудуди Тоҷикистон лоиҳаҳои зиёди фарҳангиро амалӣ мекунад.